Зада кормандои мақомоти ҳифзи ҳуқуқа ҷароҳат расонданд. Аз маҳаллаи Бархоруқ дар кофтуков нестанд, нав ҷиноят содир карданд. Ихтиёран раҳа тоза кунанд, раҳа кушоянд. Рафта ҳамун туми мо, ҷои нозири минтақавӣ дар ҳамун ҷо рафта аризаша нависад, ки ман аз кардаам пушаймонам, ихтиёран пурра аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод. Аз дина ваъда кардан то ҳозира раҳа накушоданд. Раҳа кушоданаш проблема нест, локин ҳаёти одам, эҳтироми падару модаро, хоҳарои азиз, фарзандои гиромӣ аз ҳама баланд аст. Барои ҳамин мо то ҳозира интизор ҳама ҳамира гуфтем. Бо имрӯз 5 гурӯҳи дига кардем, ки равем фаҳмондадиҳӣ кунем, ки раҳа кушоянд, раҳи байналмилалӣ аст. 57 мошини боре, ки ба республика меравад, ҳамаи ҳамира анами гурӯҳҳо манъ кардиянд, ҳаракат намондан кардан, ки ба маркази ҷумҳурӣ бираванд. Аллакай маркази ҷумҳуриро блокада карданд дар ноҳияи Рӯшон. Ин ҳамин рӯз баъд мо ята-ята мошинҳоро ҳозир баъди ана тоза кардани раҳо аллакай гузарондем, ҳаракат карда ба самти Душанбе рафтесиянд дар ноҳияи Рӯшон. Бори дигар инаме аз ҳузури ҳар як кадоми шумо, бародарои азиз, хоҳарону апаҳои гиромӣ, ина боз як бори дигар мегӯям, ки ягон давлат, ягон мақомот дар озори мардумаш нест. Мақомотҳо ҳам вазифа доранд, ки вазифаи ба дӯшон доштаро иҷро кунанд. Бори дигар ина бо гуфта истодам, ки мардуми анам ҷавоное, ки имрӯз фирефтаи дигарон шудагиянд, роҳа бастиянд, ҳозирам роҳа кушоянд, тоза кунанд, ба хонаҳошон тақсим шаванд. Пагоҳ омада як кас, як кас забонхат менависанд, ариза менависанд ба истиснои оне, ки 6-7 нафаре, ки дар кофтков аст, онҳо дар назди қонун ҷавоб мегӯянд, ихтиёран омаданд, ҷазои сабука мегиранд. Онҳое, ки имрӯз дар бари Маҳмадбоқир дар кофткованд, ҷавононро раҳгумида бурда истодаанд, ҳамино ҳам ки бия ихтиёран хушона супорад, мо сабукии қонуна нисбатшон ана татбиқ мекунем. Ҷазои сангин намегирад, ҷазои баланд намегиранд. Онҳое, ки гуфтам ҳозир роҳа бастиянд, роҳа маҳкам кардиянд, роҳа кушоянд, роҳи байналмилалӣ аст, роҳа бар ҳар роҳу восита серавно мо мекушоем. Ҳозир кушоянд, ҳаёти осоишта дараванд, саҳар омада забонхатошона нависанд, аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод. Чӣ хеле ки майдона рӯзи 25 ноябр 1500 аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод кардем, ягон каса ба ҷавобгарии ҷиноятӣ накаштем. Бо як бор мегӯям, ки дар тақдири ҳамин мардум мову шумо ҷавобгарем, мову шумо бояд мардума фаҳмонем, мову шумо бояд мардума ба як роҳи дуруст ҳидоят барем. Агар қарорҳои қонунӣ солҳои қаблӣ қабул мешуд, мо ба ин дараҷа намеомадем, нарасидем. Хотир дидем, аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод кардем, мавод накардем, ана ба ҳамин рӯза омадем, расидем. Бародари азиз, барои ҳамин бори дигар аз ҳамаи шумо ман хоҳиш мекунам ва ҳамчун муовини аввали вазир талаб ҳам мекунам, ки хеста мардума як ба як бояд мо фаҳмонем, роҳа кушоем, мардум ба ҳаёти осоишта гузарад, то агар маҷбур накунанд, то агар омада бо тарафи кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз яроқ истифода набаранд, ба ҳаёту саломатии кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ таҳдид накунанд, мо ягон хел амалиёт намегзаронем. Ин 30 сол ҳамира мо тоқат кардем, бо тоқат мекунем. Локин кушоян раҳа, ҷинояткорое, ки 6-7 нафаре, ки мондагӣ аст, омада хушона ба мақомот супоранд, баъди вазъият ба мӯътадил омадан, бо якта якта бо фаҳмонда меян дар назди қонун ҷавобашона мегӯянд. Барои ҳамин бори дигар инами ҳамаи шумо маълумот дошта бошед, ки дар Рӯшон анами хел ҳодиса шуд. Дар ҳозира тартибот пурра дар ноҳияи Рӯшон таъмин аст. Мардум аллакай ҳама ба хонаҳои худ, ба корҳои худ машғул. Онҳое, ки ҷиноят содир кардагианд, гурӯҳи тафтишотии прокуратураи генералӣ дар ҳайати 15 муфаттиш дар роҳ ва муфаттишҳои прокуратураи вилоят ва кумитаи давлати амнияти миллӣ аз милитсия дар он ҷо ана бо онҳо кор карда истодаанд ва ана роли ҳар як иштирокчии бетартибиро муайян менамояд. Пешниҳод шудагӣ буданд аз рӯзи аввал гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ дар якҷоягӣ бо мухолифони сиёсӣ, ки берун аз Тоҷикистон имрӯз ғайриқонунӣ кору фаъолият доранд, кӯшиш карда истодаем, ки ҳар як баҳона истифода мебаранд, ки вазъиятро ҳарчи тезтар ногувор созанд. Ва мо дар суҳбатҳо бо фаъолон, бо зиёиён, бо ҳамаи шумо хизматчиёни давлатӣ Вақте ки суҳбатҳо доштем, дар аксари вақт таҳлилҳои мо моро рост гап то дараҷаи ба худфиребӣ оварда истодааст. Мо дар аксарияти вақт, ман дар назар дорам имрӯз сокинони шаҳри Хоруға, ки ман худам зодаи сокини ҳамин диёр ҳастам, ки ҳақиқати олро инкор карда, дар бисёр вақтҳо масъалаҳое ки тамоман ба ҳамин вазъияти ҳозира дахле нестанд, гап мезананд. Ҳамзамон гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ ва имрӯз вайҳо ҳамчун террористӣ кору фаъолият карда истоданд, аз ҳар як имкониятҳо истифода бурда истоданд. Барои мисол, дина боз як гурӯҳи занона рӯй кардагӣ буданд, ки боз мехостанд, ки ин вазъияти ҳозираро гӯё вазъияте ки зидди мардум аст, гӯё вазъияте ки аз тарафи давлат эҷод шуда истодааст. Ана ҳамин худфиребӣ шояд барои мо як чизе ки мо ба ин одат карда истодаем, лекин биёед ҳамон вазъияти имрӯзае ки дар маркази ноҳияи Рӯшон ҳаст. Дина ҳамон 4 нафаре ки синаша сипар карданд ва инҷо муҳтарам муовини якуми вазири корҳои дохилӣ гап заданд, гуфтанд ки аз мурдаи мо ҳамин мошинҳо мегузаранд, якташон ҳамон ҷо нест. Не дар байни фавтидагон, не дар байни ки ҷарроҳӣ дидагӣ ҳастанд ва не дар байни ҳамонҳое ки имрӯз ҳабс ҳастанд, дар гурез ҳастанд. Ва имрӯз айнан ҳамин гап дар шаҳри Хоруғ. Рӯзи сеюм аст ки шӯрои байналмилалии Душанбе, Хоруғ, Кулма маҳкам аст. Рӯзи сеюм мо гуфта истодаем ки ҳамин роҳа кушоед, ягон талаботи дигарашон нест, роҳа ҳарчи тезтар кушоед. Боз айнан ҳамин хеле ҳамон одамҳо фаъолон рафтанд, шахсе набуд ки то дараҷаи обрӯй доштагӣ бошад, сафарбар шудагӣ буданд, гап задан. Боз ҳамон шахсон не ки худо имрӯз қаҳрамон дар нохунак нишон дода истоданд, ҳамин гапе ки дина дар Рӯшон буд, боз ҳамона гуфта истоданд. Не, мо ин корро намекунем ва беасос суннӣ боз шартҳои нава монда истоданд, ки вайҳоро иҷро кардан ғайриимкон аст ва мантиқан ҳам аз лиҳози давлатдорӣ нодуруст аст. Ҳамина гуфта истоданд фақат ба хотири оне ки роҳа накушоянд. Ва мо ду роҳ дорем, ё ки мо ҳамина гирифта имрӯз инҷо як нерӯи инсонии бузург ҳастед, қариби 300 нафар ҳастед. Раиси вилоят гуфтанд ки дар утоқатон нашинед, равед бо мардум кор кунед. Агар мо шумо қуввае ки ҳастем ки бояд коре кунем ки ҳамин вазъияти имрӯза ки дар маркази ноҳияи Рӯшон бошад, бояд дар ҳамин ҷо такрор нашавад. Барои ин чӣ кор карданамон дар кор аст? Роҳа кушодан дар кор аст. Мо нагуфта истодем ки равету худатон ҳамон сангҳоро аз роҳ яктараф монед. Мо гуфта истодаем ки имрӯз ҳамин гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ ҳақ надоранд аз номи мардум гап зананд. Вайҳо намояндаи мардум нестанд, вайҳо ҷинояткор ҳастанд, вайҳо фарзандони мои шумоён ҳастанд, лекин вайҳо имрӯз ҷинояткор ҳастанд. Ва имрӯз на фақат ман бисёр вақтҳо мешунавам ки мегӯянд ки мардум вайҳоро тарафдорӣ намекунанд. Дуруст, тарафдорӣ намекунанд. Ягон мардум дар ҷаҳон ҷинояткорро тарафдорӣ намекунад, лекин овози мардума мо намешунавем. Барои чӣ мо барои ҳамон 10, 15, 20, 100, 200 нафара имрӯз имконият дода истодам ки вайҳо вазъиятро ногувор кунанд? Кани садо, мақсад ҳамин ки садои мардума имрӯз бояд шунаванд ва даҳсолаҳо мои шумоёна тарсонда истоданд. Метарсем. Ҳамин гапи асосӣ, метарсем. Пеши муҳтарам раиси вилоят мебиём, пеши аъзои ҳукумат, пеши мақомотҳои қудратӣ, ҳама чиам мегӯяд. Соатҳои дароз лексия мехонед. Ман шахсан шумо намегӯям, ман дар умум гуфта истодам. Лекин ангуштшумор ман дида истодам ки ягон кас раваду гӯяд рӯи рост ҳамон гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятие ки шумо хоин ҳастед, шумо бадбахтиро оварда истодед. Бинобар ин вайҳо имрӯз ҳамон 100-200 нафаре ки ҳамон ҷо истодагӣ ҳастанд, аз бетарафии мои шумоён ва аз он ки мо метарсем, аз ҳамин истифода бурда истодааст. Бинобар ин биёед интизор нашавем ки пага боз маҷбурӣ шуда, хоҳем нахоҳем, роҳ кушодан дар кор аст. Бояд иқтисодиёт фаъолият кунад, бояд ҳифзи иҷтимоиро ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъмин кунад. Барои ин шоҳроҳ бояд кушода шавад. Ина бемои шумоён мекунанд. Лекин савол, шумоён имрӯз чӣ кор карда метавонанд? Ва биёд коре кунем, ки вазъияти имрӯзае, ки дар марказ буд, то ба ҳамин дараҷа ина намебаранд. Баъд аллакай дер мешавад. Нафар хизматчии низомӣ ҳалок гардид ва 8 нафар ҷароҳатҳои вазнин бардошта ба беморхона интиқол дода шуданд. Ин факт аст. Ягон ҷои воҳима, ягон ҷои маълумоти паҳн кардани маълумоти бардурӯғ нест. Нафаре ки фавтидааст, имрӯзу фардо ному насабаш баъд маълум мешавад барои шумо. Нафароне ки имрӯз ҷароҳат бардоштанд, дар беморхона ҳастанд. Шахсони масъул диданд. Дар натиҷа тибқи талаботи қонун барои таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, суботу осоиштагии мардум, кушодани шоҳроҳ чорабиниҳои дахлдор гузаронда шуд. 13 нафар ҷароҳат, 8 нафар безарар гардонда шуд. Ҳудуди 70 нафар дастгир шудааст. 8 нафари дигараш айни замон дар кӯҳҳое, ки аз қисмати Вамар то Дерзуду то қисмати Язғулом тӯл кашидааст, мавриди ҷустуҷӯ қарор доранд ва мумкин дар кӯтоҳтарин лаҳзаҳо боздошт мегарданд. Тибқи қонун ҷавоба метиҳанд. Шумо хуб огоҳ ҳастед ва мебинед, ки мо аз моҳи ноябр тафсири моддаҳои дахлдори Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистона тавассути телевизион, гарчанде ки баъзеҳо мегӯянд дилбазан шидем, шарҳ метиҳем ва мефаҳмонем, ки ҳар як ҷинояте, ки имрӯз аз ҷониби гурӯҳҳои муташаккил, не аллакай гурӯҳҳои террористии экстремистии шаҳри Хоруғ содир мегарданд, то ҳам худи онҳо огоҳ бошанд ва наздикону ҷомеа донанд ва пеши роҳи чунин кирдорҳои ҷиноятиро гиранд. Лекин мутаассифона то имрӯз мо ҳис накарда истодаем. Фақат дасту бозуи зури қонун метавонад, ки тартиботи ҷамъиятиро амалӣ гардад. Ба ҳамин хотир бори дигар имрӯз раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон як маротиба не, се маротиба бо раиси ноҳияи Рӯшон ҳамсӯҳбат шуданд. Таъкид карданд, ки ҳамин ҷавонона фаҳмонанд, ки дер мешавад. То кадом дараҷа супориши мазкур бо масъулияти баланди давлатӣ иҷро гардид ё не, ира мо баъдтар баҳо метиҳем. Лекин шумо натиҷаша дидед ва барои шаҳри Хоруғ ҳам имрӯз вазъият айнан мисли Рӯшон аст. Бо кадом восита, кадом роҳе ки набошад, шоҳроҳ кушода мешавад ва нисбати тамоми он нафароне, ки ҳозир қайд гардид, ки ихтиёран шоҳроҳ накушоянд ва ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ не, ба ҳамун ҷамоатҳошонам муроҷиат карда ариза ё забонхат пешниҳод накунанд, чораҳои қонунӣ андешида мешавад. Дӯстони гиромиқадр, шумо як ҳолата бинед, ки гузаштҳои зиёди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ имрӯз баъзе аз саркардагони гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ шаҳри Хоруғ, ноҳияҳои гирди атрофи он, Рошқалам, Шуғнон, Рӯшон аз доираи эҳтиром берун рафтанд. Ҳама чи ҳадду ҳудуд дорад. Эҳтимол мақомотҳо иқтидори гузарондани ягон чорабинии махсуса надоранд. Иҷа фақат гап дар сари ҷони одамӣ аст, ки ширин аст. Вагарна барои гузарондани дилхоҳ чорабинӣ ҷиҳати дастгир кардан ҷинояткорон, ҷиҳати кушодани роҳҳо ва дигар тадбирҳои қонунӣ ягон монеагӣ вуҷуд надорад. Фардо боиси малолию хафагӣ аз ягон мақомот нашавад ва мумкин фардо дер ҳам мешавад. Ин таҳдид нест, ин он чизе, ки реалияти вазъияти имрӯза талаб мекунад. Субҳ дар ноҳияи Рӯшон роҳ маҳкам, мардум дар таҳлука, садҳо нафар аз ҷои кор берун, хонанда аз мактаб аз дарс мондагӣ, садҳо автомошинаҳо бо Таҷҳизоту маҳсулоти хӯрокаи аввалия дар роҳ банд ва дигар зарарҳое, ки ба бюҷети давлат дар ҳамин лаҳзаҳо расонида шуда истодааст, мо қайд намекунем. Қотеона хоҳиш карда мешавад, ки рафта бо тамоми қишрҳои ҷомеа суҳбат кунед, таъсиррасонӣ кунед ва дар муҳлати муайянгардида шоҳроҳа кушоянд ё аз ҳамин минтақаи истодагӣ берун шаванд. Намонд маҳаллае, намонд одаме, намонд, ки мо ҳамҷа нарафта бошем. Маҳаллаҳое, ки як бор ҷамъ нашуданд, дуюм бор рафтем, дуюм бор ҷамъ нашуданд, сеюм бор рафтем. Аз ҷумла Хоруғи Боло рафтем, ҳамаша фаҳмондем. Фаҳмонда гуфта, ҳамаша якта якта фаҳмондем, ки ҳамин корро накунед, ки ин ғайриқонунӣ аст. Ҳамин вақту соат шумо дидед, ки мо дар тавассути телевизион бо дастури ва дастгирии муҳтарам ҷаноби олӣ бояд аз ҳамин 17-ум то 20-ум як корвони 45 нафараи беҳтарин духтуро бояд ба шаҳри Хоруғ меомаданд, сокинони шаҳри Хоруғ ва гирду навои онро бепул ташхис мекарданд, ҷарроҳӣ мекарданд, табобат мекарданд. Маҷбур шудем, ки ҳамин мардумро ҳам аз раҳ гардондем аз пушти як эълони Рамзес Шогунов, ки тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ, тавассути Алим Шерзамонов мардума ба гирдиҳамоӣ даъват кард. Ҳамаша дидем, ҳамаша фаҳмидем. Саволе ба миён мебиёяд: пайравони мазҳаби исмоили Бадахшон дар ягон вақту таърих ифротгароӣ надоштанд, таҳаммулпазир буданд. Пас чаро имрӯз ба гурӯҳи террористиву экстремистӣ пайвастанд? Пас чаро имрӯз ҳама бетараф тамошобин? Баъзеша занг мезанем, мутаассифона, телефонша хомӯш мекунад, баъзеш дастнорас мекунад. Айб нест? Ҳатто раиси маҳаллара, табақа вакила як чиз хоҳиш кардем: агар дар пеши виҷдони шумо шумо ҷавобгар бошед, ки ҳамин табақаи мардума ман гуфтам, ҳамин чиза хоҳиш кардем то охирин. Вай гуфтем, ки дар пеши виҷдон шумо тоза бошед, ки ман ҳамин мардума гуфтам. Рафта аз муҳтарам ҷаноби олӣ хоҳиш кардем, муҳтарам раис вилоят дастгирӣ карданд. Аз ҷаноби олӣ хоҳиш кардем, ки барои рушди шаҳри Хоруғ барои мо шуда амри роҳбари давлата тағйир доданд, намояндаи ҳукумата барои шаҳри Хоруғ иваз карданд. Гурӯҳи корӣ омад, ки бояд дар шаҳри Хоруғ чӣ созанд, чӣ обод шавад, чӣ қадар ҷои корӣ шавад. Савол ба миён мебиёяд, ки Ҳалим Шерзамон ва Маҳмадбоқир барои мо чӣ кор карданд? Ин қадари дигаре, ки мо 30 сол қафо мондем, барои мо шумо чӣ кор карданд? Мо 100 нафар ҷавононро ба дигар минтақаҳо равон кардем. Ҳамаи ҳамун ҷавонон баргашта омаданд, як чиз гуфтанд: ин қадаре ки моро эҳтиром карданд, мо шарм доштем. Як чиз аз онҳо пурсидам: шумо Кӯлоб рафтед, шумо Восе рафтед, шумо Ховалинг рафтед, шумо Айнӣ рафтед, шумо Панҷакент рафтед, ягон ҷоша дидем, ки ҳамин 19 ҷои майдони Исмоили Сомонӣ сӯхтагӣ ҳамоно ба зарар кардааст? Ягон ҷоша шумо дидем, ки ҳамоно ба зарар кард? Барои ҳамин ман як бори дигар ҳамчун раиси шаҳри Хоруғ, аксарияташ ҳамаш бевосита ё бавосита дар шаҳри Хоруғ аст. Ина айни замон саҳар погрузчика равон кардем, шофёра қариб бикушанд, ки дарахт аз рӯ гирад. Корманди хоҷагии манзилии коммуналӣ наметавонад рафтан. Раиси маҳалларо равон кардем, се дарахта дар синни рӯи Бархоруғ гардонданд. Ҳозир дина се қисмати роҳ маҳкам аст. Куза овардан, дар онҷа монданд, дарахтҳоро гардонданд, рӯ маҳкам аст, девор кардагиям. Касала ба беморхона бурда нашавад, мардум аз тарс гашта наметавонад. Ҳозир ними мардум фарзандаш қатӣ буромада рафта истодааст. Ман фикр мекунам, ки ҳамин имконияте, ки ҳозир мо ба дода истодан, ҳамина бояд истифода кунем. Пага мана ҳамун ҳолате, ки дар Рӯшон шуд, ҳамуна бояд такрор намонем дар ҳамҷа шуда. Ман умедвор ҳастам, ки тамоми қишри ҷомеаи шаҳри Хоруғ масъулият дорад. Мана ҳамун ҳолате, ки дар пеши прокуратура суд шуд, ина ҳамҷа шоҳид ҳастанд. Халифара занг задам, раиси маҳаллара занг задам, коргари хидмат занг задам, ки рафта ҳозир як кас вай мешавад. Не, се бор света куштанд. Мегӯм, роҳи ҷамъиятиро накушен. Корманди Памирэнерджи меравад, таъхираш мекунад. Корманди хоҷагӣ охир раҳи байналмилалӣ ба ман ҳамин освещение куштан чӣ ки ҳақ дорад? Дарахта оварданд, партофтанд. Шаш дарахта оварданд, дар роҳ партофтанд, маҳкам карданд, ҳеҷ кас надид. Света куштанд, ягон кас надид. Оне ки ба суд ҳамла карданд, ушам ягон кас надид. Баъде ки талафот шуд, Баъд ҳама мегӯянд, ки вай гуноҳ надошт. Охир то ҳамун ҳолат шумо куҷо будед? Барои ҳамин ман хоҳиш мекунам, даъват мекунам, ки ҳозир баромада рафта фаҳмонем. Чизе ки аз дасти мо мебиёяд, рафта фаҳмонем, ки ҳамин ҳолата пешгирӣ кунем. Як чизро барои шумо, ҳамун рӯзе ки 25-28 ҳолат шуд, мана муҳтарам прокурор ҳаминҷа ҳаст, тасдиқ мекунад, марамат. Вақти сохторҳои қудративу низомӣ гуфтанд, ки биёянд, мо ҳамино ба сабукӣ метиҳем, ина муҳтарам прокурор гуфт, ки дар ягон гӯшаи ҷумҳурӣ нест ин хеле, ки моддаи кодекс ҷиноятӣ, ки одам ҷиноят содир кардааст, ӯра бигирен, шумо пасташ кунед. Нест ин хеле. Лекин барои сокинони вилоят ҳамин кора карданд. Дар ягон гӯшае нест, ки балон бисӯзад, роҳра маҳкам кунад, девораш кунад. Ман худам Хоруғи боло рафтам. Ана ҳамун шаш каса ман гуфтам, ки биёед, дар мошини ман шинед, ман шуморо прокуратура мебарам. Ман прокурорро оварда ба ҳамин ҷа шуморо фаҳмонад. Шумо юристатон нагиред, дар бартон нистад. Боравед, шуморо маҳкам равед, фаҳм мефаҳмонанд, чӣ хеле ки 15 нафари дигарша дар майдон фаҳмонданд. Нафаҳмиданд. Имрӯз модари Манучер, Хуршедшоҳ, мана ӯ дигараш ҳар рӯз баъд пеши мо омада истоданд, гуфта истоданд. Ҳамун қадаре ки ҳамнура пешпеш карданд, 15 нафаре ки ҳамаш аз пеш военкомат тамошобин шуда инура пешпеш карданд, ку як бор рӯзе равад хонаи ҳамун, ку як бор рафта модарша пурсад, ки чӣ ҳол дорӣ? Барои ҳамин ман хоҳиш мекунам, ки ҳамин боқимондаи дигара ҳамин хел накунанд. Чанд маҳалла одамо ҷамъ шуданд, ҳозир ғайриқонунӣ дар хлебзавод ҷамъ карданд. Чанд раиси маҳалла занг заданд, ки гуфтем, ки накунед ҳамин кора. Тамоми раисҳоро ҳамин ҷа даъват кардем, ки чизе ҳамин ҷо ҳаст, хоҳиш мекунем, аз ҳамин ҷо рафтан мардума расонед. Се модар ба пеши мо омадан, гиря. Барои ман умедвор ҳастам, ки тамоми сокинон, фаъолон, вакилон, халифаҳо, ҳамае ки дар ин ҷа ҳастем, ҳамин чанд соати дигар мондагиро мо ба манфиати ҳамин шаҳри Хоруғ, барои обудии ҳамин шаҳри Хоруғ истифода мекунем, ки пагоҳ баъд пушаймонӣ нашавад. Дар идомаи ҷаласа роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии вилоят Мирзонобод Алишери Худобердӣ барои кушодани роҳи сатҳи байналмилалӣ гурӯҳи вижаро ташкил намуда, барои ҳаллу фасл кардани масъалаи мазкур чораандешӣ менамоянд.